Садоқат Холоваи 38-сола сокини деҳаи Хуррамзамини шаҳри Турсунзода аст. Ӯ солҳост шавҳар надорад ва ягона духтарашро ба танҳоӣ бузург мекунад. Деҳае, ки ӯ зиндагӣ мекунад, аксари занҳо сарнавишти ҳамсон доранд. Бархе аз шавҳарон талоқ гирифтанд, вале шавҳарони аксар солҳо боз дар муҳоҷирати меҳнатӣ ҳастанд. Ман xotin-qizlar bilan ishlayman. Oilasi bori, oilasi yo'q qizlar, xotin-qizlar. Ман бо занҳое кор мекунам, ки баъзеаш шавҳар доранд, бархеаш надоранд. Оилаҳое ҳастанд, ки дар рӯзгорашон норасоиву камбудӣ доранд. Мо рафта мардикорӣ мекунем ва ман талош мекунам, ки пули занҳоро сари вақт аз деҳқон гирифта диҳам. O'sha vaqtiga beradi, o'shalarga harakat qilamanki, yetishib narsalarni olib berishga. Аксари занҳои деҳаи Хуррамзамин дар киштзорҳои кишоварзони маҳаллӣ кори мавсимӣ пайдо карданд, бо маоши кам, вале як шуғле барои зиндагӣ. Садоқат раҳбарии ин гурӯҳи занҳоро бар дӯш дорад. Миёни занҳо ва соҳибони заминҳои кишоварзӣ миёнаравӣ мекунад. Xotin-qizlar bilan ishlash joyi kelgan oson bo'lmagan. Бо занҳо кор кардан осон нест. Ҷое мешавад, кор душвор мешавад, дохили об мешавем, дар гармову сармо ва зери борон кор мекунем. Sovuqqa, yomg'irga, issiqqa ishlashimiz bor. Зуҳра Тошова зердасти Садоқат аст. Шавҳари ӯ солҳо боз дар Русия аст. Як духтар дорам, ӯро ҳам ба киштукори пиёз ҷалб кардам. Баробари худам кор мекунад. Ҳам кори саҳро ва ҳам кори рӯзгорро ҳарду пеш мебарем. Дар киштзорҳои ин деҳа аксаран занҳо машғули коранд. Бештари мардони пиронсол саробонии келину набераҳояшон шуданд. Яқала дутаи, сетаи бачааш рафтагӣ, мӯи сафедо мондагӣ, ту зиндагӣ кардан дар кор. Яъне ки Россия рафтагӣ, омада инҷа кор карда намехоҳад. Медонад, ки инҷа кори бисёре. Инҷа як кора мекунад, як завода кор мекунад, мебия хоҳа. Писари ин марди 67-сола низ ба муҳоҷират меравад. Хаб, ман як бачам худам медонам, ки 7 сол шуд рафт. Мана гӯдакош ҳамҷа мондагӣ. Садоқат ва занҳои дигари ин деҳа Русияро макони ба осонӣ дарёфти кору маош медонанд. Онҳо умед надоранд, ки мардҳои дар муҳоҷират будаи деҳа ба ин осонӣ кори заминро дубора бар дӯш гиранд. Ман ана 8 yil to'la, 8. Соли аввал нест, ки занҳо дар саҳро меҳнат мекунанд. Шояд 5-7 сол шуда бошад. 7 yil oldin bo'lganmi, bor edi bu narsa. Наздик ба 50 дарсади аҳолии Тоҷикистонро занҳо ташкил медиҳанд. Аксари мардони тоҷик бо далели бекорӣ дар ватан барои кор ба Русия мераванд. Ҳудуди 1 миллион тоҷикистонӣ дар Русия муҳоҷиранд, ки беш аз 70 дарсадашон мардонанд. Ey, o'zimizni xalq xotinlarni joniga.